одатан субҳи рӯзҳои истироҳатӣ ором мегузарад. кӯчаҳо хомӯшанд, одамон оромӣ меҷӯянд. аммо ин субҳ ҳама чиз дигар буд. мусиқӣ, табассум ва ҳаракат. чун имрӯз мардум барои таҷлили иди меҳр, фаровонӣ ва зебоӣ ҷамъ омадаанд. омадем ба боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, ки ин ҷо иди меҳргон таҷлил мегардад. ва албатта ин рамзи фаровонӣ, рамзи сипосгузорӣ аз неъмати табиат аст, ки дар ҳамин макон албатта ҷамъоварии ҳосили деҳқон, ҳунарҳои мардумӣ ва паҳлавонию варзишкорӣ дида мешавад. меравем назди онҳо. ба қавли таърихнигорон, меҳргон баъди Наврӯз дуюмин ҷашни бузурги миллӣ ба шумор меравад. дар замонҳои қадим мардум меҳргонро бо шукргузорӣ аз неъмати замин ва заҳмати деҳқон таҷлил мекарданд. он рӯз хонаҳоро ороста, дастархонҳоро аз меваҳои тирамоҳӣ пур месохтанд. инчунин либоси тоза мепӯшиданд, ба якдигар тӯҳфа медоданд ва бо рӯҳияи меҳру дӯстӣ ҷамъ меомаданд. имрӯз ин ҷашн бо анъанаҳои нав эҳё мегардад. намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, мусобиқаҳои варзишӣ ва бозиҳои миллӣ рӯҳи меҳргонро боз ҳам зинда нигоҳ медорад. дар воқеъ худи мафҳуми меҳргон яъне муҳаббат ба инсону ба инсондӯстӣ аст ва аз қадим мардуми тоҷик ба ин таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамуданд ва имрӯзам дар шаҳри Душанбе мо дида истодаем, ки чӣ қадар меҳмонҳо аз хориҷу аз дохил вориди шаҳри зебоямон гаштанд ва ин меҳру муҳаббате, ки дар гузашта мо доштем, дар амал татбиқ намуда истодаем ва воқеан яке аз хусусиятҳои дигари мардуми тоҷик ки инсондӯстӣ аст ва дар натиҷаи инсондӯстӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе чӣ қадар чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ гузашта истодааст. меҳргон иди меҳру муҳаббат, ҳосил ва баракат. рӯзе ки деҳқон бо ифтихор дастранҷи худро пешкаш мекунад ва мардум аз неъмати замин баҳра мебаранд. кишоварзӣ самти муҳими таъминкунандаи аҳолӣ ба маводи озуқа ва ашёи хом мебошад. инчунин заминаи бо эътимоди таъмини ҷойҳои нави корӣ маҳсуб мешавад. имрӯз мо аз ҳама маҳсулотҳои тару тозаро ба бозорҳои шаҳр, ки аз гармхонаҳо 14 гектар гармхона дорем, ба шаҳри Душанбе, ба бозорҳои шаҳри Душанбе барои таъмини шаҳр мо ҳаракат мекунем, ки ҳаррӯза маводҳои тару тозаро ворид намоем. 7 сол мешавад, ки ба ҳамин кору машғул ҳастем. ба ҳалвопазию ба мағзу шахс аз мағзуи ватанӣ ба асал омехта карда ба мизоҷон пешниҳод мекунем. маҳсулоти тайёр мекардагӣ мо беҳад барои саломатии инсон фоидарасона, хусусан барои варзишгарон. ин протеин тоза аст аз маҳсулоти хумон. мақсад мо ҳаракат мекунем дар оянда бо ҳамин чизро ба тарзи замонави муосир мизоҷон пешниҳод кунем. ин ид бо иштироки меҳмонони хориҷӣ ранги тоза гирифт. онҳо бо муҳаббат аз намоишгоҳ дидан намуда аз ҳунару маҳсулоти тоҷикон ситоиш карданд. нигоҳ кунем имрӯз он шаҳрвандони хориҷие, ки дар ин боғ сайругашт мекунанд, аз маҳсулоти кишоварзӣ, аз маҳсулоти дастранҷи бевоситаи марди деҳқон онҳо дидан мекунанд. ба онҳо хуш меояд ва имрӯз онҳо бо чашми худ мебинанд, ки мардуми тоҷик дар гузашта чӣ гуна анъана дошт ва имрӯз он анъанаҳоро чӣ гуна қадр мекунанд, онҳоро ба пешниҳоди дигар халқҳо мекунанд. рӯз бахайр. ман ҳусейн абдураҳмон ал-муса ҳастам. ман аз кишвари Судан барои таҳсил ба Тоҷикистон омадам ва 2 сол аст ин ҷоям. дар риштаи тиб таҳсил мекунам. Душанбе бароям хеле писанд аст. ҳавои тоза, дарахтони ҳамешасабз ва биноҳои зебои қоматафрохта бароям ҷолиб аст. таомҳои махсуси тоҷикӣ аз қабили ош бароям лазиз асту мақбул.
намоишҳои варзишӣ ва бозиҳои миллӣ фазои идро боз ҳам болидаву рангин мекард. чиликдангал, буҷулбозӣ ва бандкашӣ бозиҳое ки на танҳо нерӯ, балки ҳамбастагӣ ва шодии мардумро нишон медиҳанд. инҷо варзишҳои миллиам албатта бозӣ карда мешаванд, бозиҳои бисёр рангини миллӣ ва мушоҳида мекунем ки бачаҳо ба буҷулбозӣ машғул ҳастанд. бозе меравем ҳамроҳи онҳо бозӣ мекунем ва албатта ҳаловат мебарем. бачаҳо салом алейкум. хубе нағзем, бозӣ чӣ хел рафта истодааст? қадди шумо чӣ хел аст? ман як бозӣ кунам таби хуш бардорем. аввал чӣ гуна мешавад? аввал мепартоем, агар аз қадами аввал хар биёяд ҳамон мезанад, дуюм асп, сеюм чука. ин аввал асп набуд, хато накардем. аввал асп аста, ҳеҷ боке нест. ҳамин лаззату маззаи бозӣ дар ҳамин аст ки албатта ки табиӣ бошад. чӣ кор мекунем? ба ман буҷул медиҳед, не? як буҷули хубтар. ҳамин буҷули ба қавле вазнинтарро ман гирифтам. партоям бояд? бале. айман чука истода. хуб партои. пук. хар. кани пука. ҳамин хар фикр мекунам бартарӣ дора, аки бозира сар мекунам. буҷулора мемонем бачаҳо. хуб акнун мо мавқеҳоро ишғол кардем. дурпартояк ба қавле мекунем. касе агар ки дуртар бошад якум ҳамон мезанад. ҳамин гуна аст бачаҳо. мепартоем, ман оғоз мекунам. дури бад рафт. хуб. парто. аку оғоз бекунем. қариб аку навбати ма. рости як 100 сол шуд буҷулбозӣ накардам. о наздик буд. қариб буд ба ҳар сурат. бачаҳо қарсак мезанем а? аз буҷулбозӣ ҳам як каме санҷиш кардем. унҷо бозиҳои дигар ҳастанд, меравем якояк ҳамагии онҳоро ва ҳамагии бачаҳоро дастгирӣ мекунем, ҳамроҳи онҳо бозӣ мекунем. меравем. бозии навбатӣ мо чиликдангал аст. ҳамин як чӯи каме дарозтар, як чӯи кӯтоҳтар дар дасти мо аст ва олу бо бачаҳо акнун машғул мешавем ба ин бозӣ ва мефаҳмонем ки ин бозӣ чӣ гуна буд ва ҳоло то куҷо дигаргун шудааст ё не. бозии чиликдангал яке аз бозиҳои қадима буда. то ҳозира мо дар ҳамин бисёр чорабиниҳое ки дар ҷумҳурӣ мегзарад, дар ҳамин бозиҳоро мо нишон метиҳем ки ҳамин бозиҳо зинда шаванд, раванд. чӣ хеле ки мисол ҳамаи намудои бозиҳое ки намудои олимпӣ шудагиянд, ҳамиёро аз намоиштии сар шудагиянд. мо ҳам ҳамин бозиҳоро намоиш додастем ки ҳамин бозиҳои намудои миллии мо ҳам ранги гӯштину дигарро мисол намудои олимпӣ шаванд. роҷеъ ба ҳамин ҳолати бозӣ чӣ гуна мешавад каме маълумот медодем? марҳамат. мо ҳамин чиликдангал чӣ хел мешавад? аслан ин бозӣ дар деҳот дар мавсимҳои тирамоҳу замистон ки халқ бекоранд, ҷавонон ба ҳамин бозӣ машғул мешаванд. мисол ба ҷавонҳо ҷамъ мешаванд, ёр мегиранд, мисол ном мемонанд, мисол меоянд ду нафар ба ки мисол штур ба ки асп, ҳамин хел ин ду нафар ҷудо мекунанд, мегиранд. вақте ки дастаҳо ки муайян шуд, барои ранги қуррапартоӣ барои қуррапартоӣ аз ҳамин дангал сар мекунанд. мисол якташа инҷа меқапад, таи боло қап. май боло, бояй боло қап. мана май боло қапидам, бояй боло. ана акун чилик ҳамада метиҳем. вақте ки ман мезанам, агар дасти ин кушода нашуд, навбати ино мешавад. кушода нашуд, ин даста якумин шуда сар мекунанд. вақте давра мекашанд, дар давра ҳам чилик мондагӣ, ҳам дангал. хоб ҳар як бозингар ҳақ дорад ки 3 маротиба занад. 3 кок мегӯянд, ҳамон коки як. мисол ман мезанам, хес мезанам. агар назад, ман месӯзам. навбати дигар одам мешавад. ҳамин хел давом метем. вақте мезанед, мисол 80 метр меравад.
байни сардорои даста мурра меган марра мисол то чанда мегиранд то 1000 мегиранд то 2000 мегиранд ҳамин маррара ки буд шуд даста бой метиҳад мо мезанем мисол 80 метр меравад бигем ки онҷа 80 метр аст агар гӯянд ки не 80 метр нест ино чен карда меояд ангал қади то давра агар 82 биромад мебарад агар 79 шид бой метиҳад дигар кас бо бозира сар мекунад ҳамин хел баъди мурра ба 1000 расидан охирда бозингарон ина килдӣ мегӯянд мисол чандта мезанӣ ина 1 2 яъне чанд маротиба ки задӣ чанд маротиба ки задӣ аз ҳамин давра ҳамаи ҳамун бозингарони даста ина иҷро мекунанд баъди ин аз ҳамин давра сар мекунанд ман мисол 2 бор задам 2 бор мезанам меравад ай унҷа бо одами дуюм мисол 2 бор кардааст 3 бор кардааст ҳамин хел давом метиҳад меравад то охирда ки расиданд аз унҷа дастаи бой додагӣ то ҳамин даврара бояд ба навбат зӯ гуфта биянд зӯ гуфта давида меой овоз ки тамом шуд аз сар ҳаминҷа местиям бо одами дигари давом метиҳад ҳамин хел то даврада агар расиданд хуб нарасиданд ин бозингарора пуштора мекунанд як давр мегарданд бисёр аҷиб аст ман фикр мекунам ки албатта бисёриҳо бозӣ карданд ин навъи бозии чиликдангалро ва боз ҳам ёдрас карданд устод ва бинандаҳо ва фикр мекунам аксарият бачаҳо давраҳои бачагиро ёд оварданд як илҳоми некам бардоштанд яке аз машғулиятҳои варзишии суннатии аҷдоди мо ин ҳамин бангкашак мебошад ки ҳам дар иди наврӯз ва ҳам дар ҷашни меҳргон албатта аз ин машғулият истифода мекунанд ва қувваи худро мардҳо месанҷанд мо ҳам имрӯз омадем ва ҳамроҳи бачаҳо омода ҳастем ки ба ҳамин машғулият ба ҳамин варзиш андармон шавем устод шумо сухан кунед 1-2 моҳ оғоз мекунед омода бошед ҳангоме ки ман то 3 ҳисоб мекунам 3 гуфтани мада сар мекунем фаҳмо 1 2 3 кашидема ҳаракат кем хуб бошед офарин хомӯш дар фазои ҷашни меҳргон ки рамзи меҳнат нерӯ ва роҳбаландист варзишгарон низ бо барномаҳои ҷолиби варзишӣ саҳм гирифтанд ҳар як ҳаракат ҳар як қадам рамзи заҳмати инсон ва эҳтиром ба тану ҷони солим аст зеро варзиш ҳамон меҳр ва заҳматест ки ба инсон нерӯ итминон ва шодиву рӯҳияи баланд мебахшад ин гуна лаҳзаҳо нишон медиҳанд ки рӯҳи солим ва варзиши миллӣ дар байни насли нав рушд мекунад ҷашни меҳргон ин таҷассумгари меҳр заҳмат ва шукронаи инсон аз неъмати замин аст имрӯз мо шоҳиди он шудем ки меҳру заҳмат нерӯ ва варзиш дар як рӯҳия моро ба ҳам мепайвандад орзу дорем ки меҳру баракат ҳамеша дар хонаҳои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ҳукмфармо бошад